салом ба онҳое ки футболи тоҷикро пайгирӣ мекунанд. Шаҳри даври 16-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум хеле шадид сипарӣ шуд, ки дар ин нашри барнома атрофаш ҳарф хоҳем зад. Ёдовар мешавем, ки сарпарасти барномаи ФАТ ширкати теннисӣ аст. Моро пайгирӣ кунед. рақобатҳои даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум чӣ гуна гуфтем хеле пуршиддат паси сар шуд. бо сабабҳои мухталиф рақобати дастаҳои Сарои Камар ва Барчӣ баргузор нагардид ва марказитарин бархурди ин давр миёни дастаҳои Ҳосилот ва Ҳулбуки Восе хеле ҷаззоб сипарӣ шуд. гуфтан ба маврид аст, ки дастаи Ҳосилот ҳоли ҳозир иқтидор дорад, ки муқобили Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ барои роҳ ёфтан ба рақобатҳои Лигаи олии мавсими оянда мубориза бубарад. Ҳулбук бошад феълан на он қадар аҳволи хуб дорад ва барои мавқеи аз даст рафта муборизаҳои беамони худро идома медиҳад. аз ин рӯ дидори дастаҳои мазкур махсус буд. дастаҳои Миёнаҳол, Душанбе ва Гулистон низ бозии мавриди диққат нишон доданд, вале билохира имтиёзи комилро тақсим карданд ва дар мавқеъҳои қаблии худ боқӣ монданд. барои Кӯктош бар муқобили Ваҳдат мубориза бурдан ғайри оне ки чанд оморро иваз намоянд дигар ҳеҷ аҳамияте надошт. шогирдони Тоҳир Муминов 100% мутмаин буданд, ки бачаҳои наврӯиди Ваҳдатро шикаст медиҳанд ва ба таваккалкориву ҷонфидоӣ роҳ надоданд. ҳамто як бозии оддӣ барои ба даст овардани 3 имтиёзи лозима. мақсад мо аз ин бозӣ аз ҷониби футболбозони Кӯктош голҳои бешуморро интизор будем, вале натиҷа хостаи моро нишон надод. моҳиру сарҳадчӣ ростигап як бозии берангу бенур ба намоиш гузоштанд ва мухлисоне, ки барои дастгирӣ рафтан он қадар аз натиҷаи бозӣ шод набуданд. бозии баробар ва бидуни задани гол ин натиҷаи рақобати сарҳадчӣ ва моҳир буд. ҳарчанд дастаҳо муқобили якдигар имкон доштанд, ки дар ҷадвал мавқеи худро андаке устувор намоянд. динамо феълан дастае аст, ки муқобили дилхоҳ дастаи чемпионат арзанда истодагарӣ мекунад ва ҳоли ҳозир дар мавқеи сеюми ҷадвал қарор дорад. бозии навбатиаш муқобили Паншери Ҷалолиддини Балхӣ буд ва ин рақобат дар маркази шаҳри Душанбе баргузор гардид. қабл аз бозӣ ҳамагон ҳадс мезаданд, ки дастаҳои мазкур бозии баробар нишон медиҳанд, вале динамо нисбати Паншер андак бартарият дошт. хулас дар нашри навбатии барномаи ФАТ мо атрофи бозиҳои мазкур фарохтар ҳарф мезанем. моро пайгирӣ намоед. оғоз мекунем аз рақобати марказии даври 16-ум, ки миёни Ҳосилоти Фархор ва Ҳулбуки Восе баргузор шуд. дерби ҷануби кишвар чун ҳамешагӣ шуру ғавғо ба миён овард ва футболбозони ҳарду тим фурсатҳои зиёди голӣ таъсис медоданд. ҳамчунин дар ин баробар мо аз услуби хусаи дастаи Ҳосилот дидан намудем, ки баъди тағйироти кадрӣ дар курсии сармураббигӣ рафти бозии онҳо тамоман дигар шудааст. аз контрҳуҷумҳо кор гирифтан, партофтҳои диагоналӣ ба ҷониби майдони ҳариф ва баъзан истифода аз пасҳои кӯтоҳ, ин ҳама самараи тағйироти дар боло зикр гардида аст, ки Ҳосилотро дар қиболи ҳарифи азалиашон баргузидатар нишон медод. футболбозони Ҳулбук фурсатҳои хатарзо камтар ташкил мекарданд ва самараи кам ба ҳуҷум гузаштан таъсири худро ба натиҷаи бозӣ гузошт, ки онро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд. якҷо тамошо мекунем. яке аз бозиҳои марказии даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор бо иштироки ду дастаи муддаӣ барои дарёфти роҳхат ба Лигаи олӣ Ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Ҳулбуки ноҳияи Восе баргузор шуд. дар дидори имрӯза дастаи Ҳосилот бо сармураббии ҷадид Юсуф Рабиёв андари майдони рақобат шуданд. ҳар ду даста аз дақиқаҳои аввали бозӣ танҳо барои ғолибият ба майдон омада пайваста дар хатти ҳуҷум қарор доштанд. дар ин қисмати дидор соҳибони майдон бештар дар хатти ҳуҷум қарор дошта аввалин шуда ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. голи аввали дидори имрӯзаро бошад ҳамлавари дастаи Ҳосилот Далер Чолов баъди кӯшишҳои зиёди ҳамдастагон вориди дарвозаи рақиб намуда дар ҳисоби бозӣ дастаи худро ба пеш баровард. дар идомаи бозӣ дастаи Ҳулбук низ чандин ҳолатҳои хатарнокро созмон дод, вале футболбозони хатти ҳамла имкониятҳои ба даст омадаро то ба охир истифода карда натавонистанд. дар дақиқаҳои охири нимаи аввали бозӣ баъди гузариш аз тарафи рости майдон футболбози дастаи Ҳосилот дар дохили ҷаримагоҳ аз пой
афтонида шуд ки дар ин ҳолат довари марказӣ зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. имконияти мазкурро ҳимоятгари канории дастаи ҳосилот Далер Шомуродов ба гол анҷом дод. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам дастаҳо барои тағйир додани ҳисоби бозӣ бар нафъи худ кӯшишҳои зиёд карданд, вале дар ин қисмати бозӣ футболбозони ҳар ду даста ба задани гол шарафёб нашуданд. ҳамин тариқ дербии минтақаи клуб дар Лигаи Якум бо иштироки дастаҳои ҳосилоти Фархор ва ҳолбуки ноҳияи Восе бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи ҳосилот ба анҷом расида, дастаи ноҳияи Фархор барои дарёфти рохати Лигаи олӣ талошҳои худро идома медиҳад. гуфта будем, ин бозиҳо дерби буд, бозиҳо вазбин мегузарад. дар якум тайм ки мо 2 гол задем, дар дуюм тайм дастаи ҳулбук кантарбозишро иваз кард, баъд мо моментҳои худамро зада натонистем. оли бозиҳо хеле бисёранд дар пеш, бозиҳои вазбин. дуюм круги маҳривае ки нав сар шуд, дуюм бозиаш, оли 9 бозии дигар, ҳама бозиҳо ба фикри ман хеле мушкил мегузарад. бозии дигаре ки метавонист дар ҷадвали умумии мусобиқаи тағйиротҳои ҷадид ворид намояд, ин бархурди дастаи Динамо бо дастаи Паншер буд. пешгӯии зиёде аз касон бо натиҷаи баробар такя мекард ки ин тавр нашуд. шогирдони Аҳлиддин Турдиев баъди таҷрибаи хеле бузург дар мусобиқаи кафа муқобили Паншер андак касбитар рафтор мекарданд ва аз ҳуҷумҳои барқосо кор гирифта ба ҳариф фишор меоварданд. аллакай дар қисми дуюми бозӣ маълум буд ки шогирдони Бахтиёр Ҳакимов муқобили шогирдони Аҳлиддин Турдиев аз доштани шонс бенасибанд. аз ин роҳ аз чанд фурсатҳои голие ки футболбозони Динамо ташкил доданд, 3 маротиба имкон фароҳам омад ки тӯбро вориди тури дарвоза намоянд. Паншер бо кулли машаққатҳои кашидааш бо 1 гол иктифо кард ва қоил ҳам шуд ки Динамо аз онҳо як сару гардан болоӣ дорад. хулас бозии хеле ҷолиб дар иҷрои дастаҳои мазкур буд ки шумораи зиёди мухлисонро ба майдон овард ва ҳамкорони мо низ дар пайи таҳлилу баррасии ин бозӣ буданд. дар даври мазкур яке аз рақобати дидании миёни дастаҳои Динамои шаҳри Душанбе ва Паншери Ҷалолиддини Балхӣ иттифоқ афтод. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи хонагии бошгоҳи Динамо сурат гирифт. аз шурӯъи рақобат шогирдони Аҳлиддин Турдиев пурра назорати тӯбро ба уҳда доштанд ки баъди ҳуҷумҳои пайҳам онҳо голи аввали вохӯриро ба самар расониданд. шогирдони Бахтиёр Ҳакимов баъди голи сардодаашон якам ташаббуси бозиро ба дӯш гирифтанд ва пай созмони ҳуҷумҳои худ мепардохтанд. яке аз ҳамлаҳои тими меҳмонон ба зарбаи ҷаримавии 11-метра анҷом ёфт. аниқтараш баъди расиши тӯб ба дасти футболбози дастаи Динамо, довар ба зарбаи пеналти ишора намуд ки Шавқат Худойназаров тавонист аз ин имконияти доштааш хуб истифода кунад ва ҳисоби бозиро баробар 1-1 намояд. дақиқаҳои баъди қисми аввал бозии баробари дастаҳо ба мушоҳида мерасид. фурсатҳои навбатии голзанӣ барои ҳарду даста ба вуҷуд омад. соҳибони майдон аз имкониятҳои доштаашон тавонистанд бори дуюм нисбат ба ҳариф бартарии худро нишон диҳанд. дар дақиқаҳои охири қисмати аввал, аниқтараш дар дақиқаи 42 Абдулло Шарипов бо сар тӯбро ба дарвозаи ҳариф ворид сохт. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба суди шогирдони Аҳлиддин Турдиев ба анҷом расид. дар пайти дуюмо бозӣ якранги бошгоҳҳоро мушоҳида намудем. дар дақиқаҳои баъдӣ қоидавайронкунии хело зиёд рух медод ва довар бо корти зард чанде аз футболбозонро муҷозот кард. баъди як қоидавайронкунии дағали футболбози дастаи Паншер Зайниддин Яхшибеков зидди нимҳимоятгари соҳибони майдон доварро маҷбур сохт ки аз ҷайб аз корти сурхро нишон диҳад. дақиқаҳои баъдиро меҳмонон як нафар камтар пушти сар намуданд. аз ин ҳолат футболбозони дастаи Динамо хуб истифода намуданд. дар дақиқаи 84 Сунатулло Азизов голи аввали хеш ва сеюми тимашро марбути номи худ сохт. ҳамин тавр бо ҳисоби умумии 3-1 бошгоҳи Динамо дар майдони худ бо душворӣ пирӯз гардид ва мавқеи хешро дар ҷадвали мусобиқот дар зинаи сеюм мустаҳкамтар намуд. дастаи Паншер бошад баъди бохт бо 12 имтиёзи доштааш як зина поёнтар фаромад.
бачаҳо хуб омода буданд, бозии хуб нишон доданд, дастаи ҳарифам маълум буд ки хуб тайёридагӣ барои авай бозӣ хуб гузашт. Ҳар ду дастаам мехостанд ғалабаро ба даст биёранд. Имрӯз бачаҳо бозии хуб нишон доданд ва ғалабаро ба даст оваранд. Баъди ин бозие ки мо дар кафа гузарондем, бачаҳо камтар ба ҳамон ҳолати пештара ҳоли наомадем. Барои ҳаракат мекунем ки бачаҳоро аз ҳамин вазъият бурорем ва бозие ки инҳо нишон медоданд ба ҳамон бозиҳо баргардонем. назар ба бозии гузашта хеле бачаҳо хуб бозӣ карданд. Он чизи камбудӣ ки дар бозии гузашта буд мо ислоҳ кардем. Дастаи Динамо ҳам дастаи хубе, қариб ҳама бозингарои медонем тими 19 сола ҳастанд. Барои 15 минути аввал бозӣ аз ваё буд, ваё хуб сар карданд. Баъд бачаҳои мо ба худ омад, баъди гол бозиро гирифтем. Баъд ҳисоби таҷриба нарасидан бисёр бозингарои мо мегӯм маҳаллия ва таҳкурсӣ ба қувват надоранд. Ҳамин ҳисоб камбудӣ ҳамина таҷриба нарасид. Он лаҳзаҳое ки бояд мо истифода мебурдем ба гол анҷом меёфт, истифода бурда натонистем. Дастаи Динамо онро истифода бурд, ғалаба кард. бозиҳои дигари даври 16-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл сурат гирифтанд. Дастаи душанбе дар майдони худ тими Гулистонро қабул намуд ва дастаҳо бо нишон додани бозии баробар натиҷаро низ мусовӣ карданд. Онҳо ба дарвозаи ҳамдигар як голӣ заданд. Дастаи Куктош дар сафар ба дастаи Ваҳдат ба пирӯзӣ даст ёфт ва ба дарвозаи дастаи мазкур 3 голи беҷавоб зад. бозии дастаҳои Моҳир ва Сарҳадчӣ бидуни задани гол ҷамъбаст шуд. бозии Саройкамар ва Барчӣ бо сабабҳои мухталиф ба таъхир афтод ва дастаи Ҳосилот дар майдони худ Ҳулбугро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. дастаи Динамо дар шаҳри Душанбе дастаи Панҷшерро қабул намуд ва ин дастаро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод. ҷадвали умумии мусобиқа баъди даври 16-уми чемпионат он қадар тағйироти ҷиддӣ надорад. дастаи Куктош бо 35 имтиёз ҳоли ҳозир садрнишини ҷадвал аст ва далели дигар ин аст ки дар 16 даври мусобиқа ҳоло дастаи мазкур ягон маротиба ба шикаст мувоҷеҳ нашудааст. 11 ғалаба ва 2 мусовӣ. тафовути дастаи Ҳосилот аз Куктош ин аст ки фархориҳо дар 16 давр як шикаст доранд ва як бори дигар мусовӣ карданд. аз ин рӯ онҳо бо 34 имтиёз дар ҷои дуюми ҷадвал меистанд. Динамо ҳоло як бозии мавқуфшуда дорад ва бо ҳамин бозии кам дастаи Душанбегӣ бо 28 хол дар мавқеи сеюм меистад ва Саройкамари 5 бошад бо 21 хол моликии мавқеи чорумро дар ихтиёр дорад. Ҳулбуг марҳилаи нокомиҳои худро идома медиҳад ва бо 19 холи қаблияшон ҳоло дар ҷои панҷуманд. Барқчӣ бо 16 хол дар ҷои шашум, Моҳир бо 13 имтиёз дар хонаи ҳафтум, Гулистон ҳам бо 13 имтиёз дар мавқеи ҳаштум, дастаи Душанбе бо 12 хол дар ҷои нуҳум, Панҷшер низ бо 12 имтиёз ва тафовути голҳо дар мавқеи даҳум аст ва Сарҳадчӣ бо 8 хол дар хонаи 11-уми ҷадвал қарор дорад. дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ҳамчун заифтарин дастаи чемпионат бо 2 имтиёз дар охирин хонаи ҷадвал қарор дорад. даври ояндаи мусобиқа, яъне даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл сурат мегирад. дастаи Гулистон дар шимоли кишвар тими Панҷшери Румиро қабул хоҳад кард. дар ин бозӣ метавонем дастаи Гулистонро фаворит шуморем, чун Панҷшер ҳоли ҳозир ҳам дар ҷадвал ва ҳам аз рӯи оморҳои дигар аз дастаи Гулистон чанд қадам қафо аст. Куктош ин навбат ҳам бозии осон дорад ва муқобили Моҳири Ёвон имкон дорад ки бо 3 имтиёзи дигар ба даст оварад. дастаи Душанбе дар майдони худ дастаи Ваҳдатро интизор аст. дастаи Динамо бошад ба меҳмонии дастаи Ҳулбуки восеъ меравад. Барқчӣ дар майдони худ дастаи Ҳосилотро қабул хоҳад кард. дар майдони марказии ноҳияи Ҳамадонӣ дастаи Сарҳадчӣ бо дастаи Саройкамар даст ба гиребон хоҳад шуд. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ягона тағйироте ки ба миён омад, ин як голи дигар зиёд задани футболбози дастаи Гулистон Муҳсин Рустамзода мебошад ки ҳоли ҳозир бо 16 хол дар садри аввали рӯйхати нишонзанҳои чемпионати мазкур қарор дорад. футболбози дастаи Куктош Азизбек Султонов бошад бо 15 хол дар мавқеи дуюм, Худоидод Узоқов аз Куктош бо 12 гол дар мавқеи сеюм, Масрур Ғафуров бошад аз дастаи Барқчӣ бо 11 гол дар мавқеи чорум аст. Сунатулло Азизов бошад аз дастаи Динамо бо 10 гол дар мавқеи панҷуми рӯйхати мазкур қарор дорад. футболбози дастаи Динамо ки чанде пеш ба яке аз дастаҳои мамлакати Беларусия гузашт, Абдуфаттоҳ Худоидодзода бо 9 голи қаблияш ҳоло ҳам дар мавқеи шашуми рӯйхати мазкур
қарор дорад. Далер Чолов Асосило дар мавқеи ҳафтум, Шоҳин Боев дар мавқеи ҳаштум, Амирҷон Худоидодов аз дастаи Душанбе бо 7 гол дар мавқеи нуҳум аст ва Алишер Шукуров бошад аз дастаи Куктош бо 7 гол дар мавқеи даҳум қарор дорад. дӯстони азиз, шумо аллакай медонед ки мо миёни мухлисони дастаҳои Лига Якум бо сарпарастии ширкати теннисӣ дар барномаи мазкур бозӣ бо мухлисон мегузаронем. Дар барномаи қаблӣ гуфтем ки ҳар касе ҳаддиаққал ҳисоби 4 бозиро пешгӯӣ мекунад, соҳиби тӯҳфа аз қабили тӯб ва сарпӯшу пираҳан ё худ футболка мегардад. Вале мутаассифона ҳеҷ кас пешгӯӣ дуруст накард. Аз ин рӯ шартҳои бозиро аз ҳад сабук намудем. Ҳар касе аввалин шуда ҳисоби як бозиро дуруст пешгӯӣ мекунад, мо тӯҳфаҳои мазкурро ба ҳамун нафар месупорем. Ҳар касе ки аввалин шуда пешгӯӣ мекунад, лекин фақат як бозиро нависед. Барои дар бозии мазкур иштирок кардан ба шабакаи ютуби телевизиони футбол ворид шавед ва зери ҳамин барнома як бозии ояндаи дастаҳои Лига Якумро пешгӯӣ кунед. Бозӣ то рӯзи 26-ум, яъне рӯзи ҷумъа идома меомад ва мо бе гоҳи рӯзи ҷумъа дигар иҷозаи шаҳрнависиро хомӯш мекунем. муваффақият. ин барномаи фард буд ки мо аз даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум шуморо огоҳ сохтем. То ҳафтаи дигар саломату сарбаланд бошед. хайр.